соли 2025 донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ мақомашро дар сатҳи байналмилалӣ боло бурда, дар раддабандиҳо ҷойҳои ифтихориро ишғол намуд. аз ҷумла дар раддабандии муассисаҳои олӣ миёни 422 донишгоҳ аз 55 кишвари ҷаҳон ҷойи ҳаштумро ишғол кард. арзёбии дигар, ки аз ҷониби пойгоҳи илмии шохиси иқтибосоварии илмии Русия таҳия гардид, донишгоҳро дар байни 69 муассисаи таҳсилоти олӣ ва таҳқиқотии кишвар ба ҷойи дуюм сазовор донист. ин матлабро зимни нишасти хабарӣ ректори донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ Аҳлиддин Ибодуллозода дар ҷамъи хабарнигорон баён намуда, зикр дошт, ки то ба беш аз 52% расидани иқтидори илмии омӯзгорӣ дар муассиса сабаб шуд, ки дастовардҳои донишгоҳ низ якбора афзоянд. ба иттилои ректор, дар соли 2025 дар донишгоҳ ду маркази фарҳангӣ, маркази чинӣ ва маркази кореягӣ ифтитоҳ гардида, бо донишгоҳҳои Корея, Ҳиндустон, Беларус ва Русия ҳамкориҳои нави байналмилалӣ оғоз гардида, дар ин самт созишномаҳо ба имзо расиданд. дар давраи ҳисоботӣ озмоишгоҳи нави факултети физика ба фаъолият оғоз карда, шумораи онҳо ба 30 адад, 25 таълимӣ ва 5 илмии таҳқиқотӣ баробар гардид. дар ин давра дастовардҳои донишҷӯён низ назаррас мебошанд. донишгоҳ дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, бо ишғоли 6 ҷойи намоён, 5 ҷойи дуюм ва 1 ҷойи сеюм мақоми аввалро дар сатҳи ҷумҳурӣ касб намуд. ҳамзамон шумораи донишҷӯёни бо баҳои аъло таҳсилкунанда ба 749 нафар расидааст, ки ин нишон дод нисбат ба соли 2024 90% зиёдтар аст.